ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбеҳ шудан мехоҳед, ё ин ки фарбеҳ ҳастеду хароб шудан мехоҳед, ё ин ки қувваи мардонагии худро қавитар кардан мехоҳед, ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳад, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем, ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. оғоз мекунем аз ҷавоби Хорхе Масвидал дар визови Майкл Чендлер. хотиррасон мекунем ки чанд рӯз пеш Майкл Чендлер ба Хорхе Масвидал визов дода ӯро ба муҳорибат даъват карда буд. акнун биёед мебинем ки Масвидал чӣ ҷавоб додааст. ин муҳорибат дар вазни нимёна барои ман ягон чиз намедиҳад ва маро ба камарбанд наздик намекунад. агар ки ӯ ба вазни нимёна барояд, пас ман ӯро ба хок яксон мекунам. ман танҳо бо зарбаи ҷеб ӯро ба хок табдил медиҳам. шикаст додани ӯ на ба ман, на ба карьераи ман ягон чиз намедиҳад ва ӯ машҳур нест ки ин муҳорибаро хуб фурӯхта шавад. медонем ки ҷангвари бо дили калон аст, Дастин Порье, аммо ман бо ӯ ягон вақт намеҷангам, чунки ӯ дӯсти ман аст. Дастин ягон вақт таслим намешавад ва чанд рӯз пеш ӯ худаш Чендлерро шикаст дода буд. дар ин варзиш ҷангварони бо дили калон зиёданд, аммо Чендлер яке аз онҳо нест, гуфтааст Масвидал. ва дӯстон, дар ҳақиқат ин муҳориба ба Хорхе Масвидал ягон чиз намедиҳад ва ҳамчунин ман фикр мекунам ки ӯ Чендлерро шикаст дода метавонад. дӯстон, чӣ гуна ки аз наворҳои гузаштаи мо медонед муштани машҳури мексикоӣ Саул Альварес ба футболбози машҳури аргентинӣ Лионел Месси таҳдид карда буд ва имрӯз ҷангвори аргентинии UFC Сантьяго Панзенибио ва легендаи бокс Майк Тайсон ба Альварес ҷавоб доданд. Майк Тайсон ҷавоби кӯтоҳ дода чунин суханҳо гуфт: як шахс бо номи Канело Мессиро таҳдид карда истодааст. агар ки ӯ ба Лео даст расад, пас ман маҷбур мешавам ки баъди чандин солҳо боз ба ринг баргардам, гуфтааст Тайсон. ана дӯстон, Сантьяго Панзенибио боша чунин ҷавоб дод: ман хашмгинам. Мессиро таҳдид кардан ягон маъно надорад. ҳама карьераи ӯро медонанд. агар ки Альварес ин чизро надонад, пас хубтараш бояд ки ягон чиз нагӯяд. ин кори бад нест. вақте ки бозингаро футболкаҳои худро ба замин мепартоянд, на танҳо футболкаи Мексика, балки чизе ки дар тан доранд, чунки онҳо баъди бозӣ арақинанд ва ин ягон кори ноҳурматӣ нест. Месси бозӣ беҳтарин гузаронд. бародар, агар ки ту ҷангидан хоҳӣ, пас ман тайёрам, аммо Мессиро ба ҳоли худаш гузор. агар ки ту бо Месси проблема дошта бошӣ, пас ин маънои онро дорад ки ту бо тамоми Аргентина проблема дорӣ. ӯро ташвиш надеҳ, навиштааст Панзенибио. дӯстон, ба фикри шумо Саул Альварес кори дуруст карда истодааст ё ин ки ӯ хато карда истодааст? метавонед фикротонро нависед. мо боша мегзарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Конор Макгрегор ба дӯсти пешинаи худ Артем Лобов, ки ӯро ба суд додааст, ҷавоб дода ӯро ба муҳорибат даъват кард. ин визов ба Артем Лобов: ман имрӯз соати 22:30 дар зали SBG туро ба муҳорибат даъват мекунам. мо якбора барои ҳама чиз меҷангем. барои корҳои кардаи ту, барои ба суд додан ва дигар чизҳо. ту майдаҳак, имрӯз мо бо ту соати 22:30 вохӯрда муҳориба мегзаронем ё не? дар ин визови ман ҷавоб деҳ, гуфтааст Макгрегор. ва боз Конор Макгрегор илова карда гуфт ки Лобов ҳам Конор ва ҳам падарашро ба суд додааст. дӯстон, ба фикри шумо Артем ин визови Конорро қабул мекунад ё не? шахсан ман фикр мекунам ки ӯ аз Конор пул кандан мехоҳад ва шояд ки барои муҳорибат дар зал розӣ нашавад. ана барои муҳорибат дар октагон шояд ки розӣ шавад, чунки дар чунин ҳолат ӯ пули зиёд кор карда метавонад. умуман дӯстон, ҳамаи гап дар пул ва боз пул. дӯстӣ ва рафиқӣ бояд ба монанди Ҳабиб ва Ислам бошад, на барои пул ва ягон чизи дигар. худи шумо дӯстон, чунин дӯстӣ ба монанди Ҳабиб ва Ислам дорен ё ин ки шумо таҷрибаи дӯстӣ ба монанди Конор ва Лобов доштен? фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.